аксияи калон дар магазини Realfon. Аксия то охири моҳи декабр идома дорад. Фурсат ай даст натева, биё соҳиби телефон шав. Ва дар аксия бошад телефони Samsung Galaxy A16 мондагем ки нархошона ба шумо гап мезанам. Samsung A16 процессорш Mediatek Dimensity 6300 мешава, экранаш 90 Гц Super AMOLED кор мекунад, камераш 50 мегапиксел, фронтальная камераш 16 мегапиксел ва телефон бошад дар комплектацияш фақат кабел Type-C ба Type-C мешава ки чихол стекло блокшаи магазини Realfon ба нархи дастрас метавонед ки харидорӣ кунед. Памяти 4x128 дар магазини Realfon 15990 рубл, 6x128 гаш 16990 рубл ва 8x156 боша 20500 рубл. метавонед ки айҳози заказ кунед. Рақамҳо дар болои экран барои заказ кардани телефонҳо доставка ҳама областҳои Россия, Тоҷикистон ва дар Москва боша ҳама метрош дорем.